ба даст овардани истиқлоли давлатӣ агар зинаи якум бошад, масъалаи муҳими дигаре ки дар назди давлатдорӣ меистад, ин пеш аз ҳама масъалаи таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ аст. зеро аз таърих ва таҷрибаи таърихӣ мо медонем ки давлатҳо истиқлол ба даст меоранд, вале бо сабабу омилҳои гуногун ки ин истиқлолро устувор гардонида наметавонанд, мо метавонанд ки ҳамчун давлати мустақил аз байн раванд. аз ҳамин нуқтаи назарам марҳилаҳои ба даст овардани истиқлолият, марҳалаи таҳкими истиқлолият дар Тоҷикистон албатта ки мо шумо медонем ки хусусиятҳои хоси худро дошт ва пеш аз ҳама дар саргаҳи он муваффақияти давлатсозие ки имрӯз мо шумо қарор дорем, пеш аз ҳама дар ин ҷо нақши сарвари сиёсӣ бебаҳс аст. яъне нақши ҳалкунанда сарвари сиёсӣ мебошад, чунки сарвари сиёсӣ шахсияте аст ки воқеан ӯ роҳи рушди ҷомеаро муайян мекунад ва ҷомеаро барои ба даст овардани мақсади гузошташуда роҳнамоӣ месозад.